салому дуруди бепоён ба кулли бинандагони шабакаи иҷтимоӣ. Иншоалло ки ҳама каса хуб ҳастем. Бардорен зипа хоҳарони гиромӣ, бовар кунем мо дар ватан қарор дорем. Пагударо нигоҳ кунем, чӣ хел беҳтарин кадай. Дар ин пагудаи беҳтарин як хушхабари беҳтарин нарасонамтон намешавад. Ба ҳамин хотир иминой ин хушхабар ба бародарои ёвонӣ дахл дорад. Бародарои ёвонӣ ҳастен, комментария бинависед ку дастамон кам дар ҷазира хеле ремонт кардесем. Аҳамият натен, бо ҳақорат мо накунем. Ва хушхабари беҳтарин чие барои шумо бародари азиз? Як бародари қадрдонмон дар ёвон, яъне ки клиникаи хича, точкаи хича ҳуи кадагиаи бародармон ҳиҷома мекунанд. Кадомед ки бародари азиз ҳиҷома кунен, марҳамат бирен. Иншоалло бародари қадрдони мо дар хизмати ҳамаи шумо ҳастед. Ин бародармон чӣ кор мекунад? 3 намуд массаж, рӯшнои аппарат вакуумӣ, баъдан ҳиҷома мегирад. Пилоси кассаправ мекунад, яъне ки истиморавӣ мекунад, исбусу мекунад. Марҳамат кунед, номерош дар рӯи экран мебурад, муроҷиат кунед, зам бизанед, барен. Бародармон дар хизмат аст. Бояд чиз дигар гуфта намонад ки дар ин моҳи шарифи Рамазон бародармон аксия сардозагия. Ҳоз видеоша мемонам, то охир тамошо кунед, гӯш кунед. Номеро дар рӯи экран мебурад, зам бизанед, барен. Бародармон дар хизмат аст. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародара пахоҳарон, умедворам як шумо хуб ҳастен, тавсия дастем. Как ҳар вақти насм қайтон холуф бародаратон. Тасмим гирифтем, аксия кардем барои корхона ҳиҷомара. Мақсад дар ҳамин як моҳи шарифи Рамазон, мақсад ҳамагӣ медонед ки 150 сум мисол ки мондагием банка ҳамаи чизи чора ҳисоби хидмат мешавад. Ба ҳамин хотир мо аксия як моҳи Рамазон кардем ки 50 сомон скидка кунем ба хотири Аллоҳ, барои мақсад ки рӯзи қиёмат 50 сум скидка кардагем. 100 сомон дар як моҳи шарифи Рамазон 100 сомон кардагем. хо зан, хо мард. Занда зан мебинад, ҳастаи коригар алҳамдулиллоҳ, марда мард. Метавонед ки семени парван муроҷиат кунед. 5 та 0 95 55 93 791 35 35 5 та 0 95 55 93 791 35 35. метавонед ки занг бизанед. иншоалло ки мо дар хизмати шумоем. аксар хай ҷои кор ҳамагӣ уже медонен, алҳамдулиллоҳ. Дар группҳоям бигирен, партияем паҳн кунен. иншоалло ки аксияра фурсата даст натенда. карочи боқи хай сарбуланду хунобод бошен. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстои Аллоҳ. дар Тоҷикистон қарор дорем. клиникаи хидматовӣ кардагим. кадомед ки гармарӣ дорем. дӯстони азиз, яке аз нишонаҳои гаймарӣ чиаст? якум пешонӣ дар мекунад, дуюм чишмот дар мекунанд, сеюм раҳи нафаскашӣ хинай, чорум тез гириб мешавад. бародари азиз, кадомоед ки ҳамин нишонаҳо доре, метавонед ки муроҷиат кунед. лечени гаймарӣ ба доруҳои гиёҳӣ, бе шприц, бе шланг, бе азоб. просто занг мезанед, муроҷиат мекунед. мо иншааллоҳ дар хизмати шумоем. лечени гаймарӣ ба доруҳои гиёҳӣ. марҳамат биёед, иншоаллоҳ мо дар хизмати ҳама шумо ҳастем. ай 3 соат то 8 соата лечени гармарӣ ба доруҳои гиёҳӣ, бе шприц, бе сӯзан дору, бе оператсия. бародари азиз, роҳ шаёфтагӣ фақат биёед. ина чӣ хеле ки аппаратура мебинед, филтр ва тоза мекунад 5-10 минут биётона, баъдан баъд худтон мекунад, лечени мекунад. кадомед ки касал наошидагиай, ай 3 соат то 4 соата лечени дорад. агар кӯна бошад касалаш гармарита, ай 3 соат то 8 соата мақсад давом мекунад лечениш. марҳамат кунед. мо дар шаҳри Душанбе дар тарафи Зарафшон, номеро дар рӯи экран метавонед зам занед. ассалому алайкум. Я Шералӣ? бабай, неста ягон дору барои мӯйсар? бо чӣ кор мекунем? Ин мӯйсаро ҳам сафечида, ҳам кал рехта. Ви тарсидӣ? натарс. конечно ҳаста бародари азиз. боз бо диққат бо ҳамроҳи подписчикҳо гӯш кун. гап мезанам, баъд рӯиш. таблетка Беакин барои мӯйсар нарезондан, барои ҳамон инсоное ки мӯйсарашон тез сафед мешавад. бародари азиз, турецкий оригинал метавонед ки муроҷиат кунед. номеро дар тори экран. дар як ҳафта 2 маротиба Тоҷикистон равон мекунем. ба тамоми шаҳрҳои Россияра доставка ҳастад. ба дили пир гаранти қатъӣ. марҳамат. тамоми намуди доруҳои гиёҳӣ. салому алайкум.